салому алейкум дӯстони ММА, ба канали мо хуш омадед ва мо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. Один клиент заказал себе сразу 6 пар. Модель можно заметить одна и та же, просто сделана немного в разных исполнениях. Серая замша на бежевой подошве, черная зернистая кожа на белой подошве, серая замша на подошве молочного цвета, черная замша, синяя замша и голубая зернистая кожа. Отправляются все пары в город Москву. расман Рулло Алиев рӯзи 22 ноябр дар мусобиқаи UFC Қатар бо рақиби бо таҷриба Шакумрок вомехӯрад. Нурулло дорои сабти 10 ғалаба ба ягон бохт аст ва ин нишон медиҳад ки ӯ то ҳол дар UFC ягон бохт надорад. ин сеюмин муҳорибаи ӯ дар UFC хоҳад буд ва ӯ айни ҳол бо ҷиддият тамрин дорад то ба омодагии пурра вориди яктагон шавад. мо ба Нурулло барори пирӯзӣ навбатиро таманно мекунем. Умар Нурмагомедов дар мусобиқаи UFC 321 дар Абу-Даби бо ғалабаи якдунаи доварон бар зидди Марио Баутиста пирӯз шуд. рақиби Умар Марио зинаи 8-уми рейтингро дар вазни 61 кг ишғол мекунад ва то ин набард дар сабти касбиаш 16 ғалаба ва 3 шикаст дорд. айни ҳол дар сабти касбии Умар 19 ғалаба ва танҳо як бохт сабт шудааст. ин ғалаба барои Умар боз як қадами муҳим ба сӯи сатҳи олии UFC ва унвони қаҳрамонӣ мебошад. қариб як сол мешавад ки Лоиқ Раҷабов ба октагон набаромадааст. дар саҳифаи худ ӯ навишт ки ҷароҳатҳо то ҳол ором намегузоранд, вале ӯ аз он нафароне нест ки таслим шавад. Лоиқ гуфт: ҷисм дард дорад, вале дили ҷангҷӯ зинда аст. ман ҳанӯз дар ин ҷо ҳастам ва ҳанӯз гуруснаам. охирон бор Лоиқ 20 июли соли 2024 бо Трей Огден мубориза бурд. он набард бо қарори доварон ба нафи рақиб анҷом ёфт, вале Раҷабов бо тамоми қувват ҷангид ва то охир истод. баъд аз он ҷанг ӯ чандин ҷароҳатҳои ҷиддӣ гирифт ки сабаби танаффусаш шуд. ҳоло бошад Лоиқ пурра ба барқароршавӣ машғул аст ва мегӯяд ки ба зудӣ бо нерӯи нав ба октагон бармегардад. дар мусобиқаи UFC 321 дар Абу-Даби ҷанги асосӣ байни Том Аспинал ва Сирил Ган баргузор шуд. бисёрҳо фикр мекарданд ки ҷанг дар раунди аввал хотима меёбад ва чемпион Аспинал унвони худро нигоҳ медорад, аммо ҳолат дигар шуд. Сирил Ган бо итминон ва ҳушёрӣ ҷангро оғоз кард. вай на танҳо аз чемпион наметарсид, балки ба майдон устувор баромад ва кӯшишҳои Аспинал барои бурдан ба партерро пешгирӣ мекард. дар охири раунд ба чашми чемпион зарбаи ногаҳонӣ зад. Том натавонист давом диҳад ва ҷанг бенатиҷа эътироф шуд, аммо Аспинал ҳанӯз чемпион боқӣ монд. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. То видеои навбатӣ, хайр.